ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум эълони имрӯзаи мо ҳаста дӯстон, аз территорияи Москва ҳаста, ки металлон ва пластика мехаранд. дар кадом территорияи Московский област, ҷое ки территорияи Москва бошад, килоаки мехаранд, аз 500 кило болотар бошад, рафта худашон аз ҳамон ҷотон қабул мекунанд ва нарх наво карда ҳамаша мехаранд. агар роҳаш наздиктар бошад, мисол агар камтара кам бошад, мисол 300 кило 400 кило мегира, агар ки дури бад бошад, хубош 500 кило бошад мега соҳибшон. инам хеле пластика, инам хеле чизои оҳанӣ, яъне металло, чизе ки дар навор дидесен, ҳами хеле чизо мехаранд. инами рақамои приём нишоне, ҳад рақамошуда имо васа пайваст доранд, ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад. кадоми шумо бардорон дар ҷое ки кор мекунад дар ҳамон территорияи Москва, агар ҳамин хечро дошта бошед ҷамъ кардагӣ, инами бардори тоҷики хумоне ҳардашон мехаранд. инами рақамода занг занем ба шумо подробни мефаҳмонанд. металлон ва пластика, инам хеле чизо мехаранд. мисол шумо дар варианти хуб астае, ки бо чанқа сум кор мекунед. бештар маълумотро аз ин бародара гирем, ба шумо фаҳмода метиҳам. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аса баҳадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои парки айнӣ гуфтага аса, наздики части Сӯроб Қосимов, назди заправка. ҳамагӣ 3 сотиқ замин астае, ки седар хона кардагӣ тайёрае, бо ремонтҳои замонавӣ эраремонт. якта калидор, ошхона, баня, кухни, термос, кондитсионер, шифонер, ҳамаш падарка, яъне ки люстра ва қолинҳои навам дорад. дӯстони азиз, ҳамин чизое ки дар ҳаминҷа дидесен, ҳамиёшон мегӯяд падарка қатиш метиҳем. ҷои хуб аста, мактаб, мағоза ҳаста, хона мегӯяд, ҳуҷҷатош ҳаста, дар номтон карда метиҳанд. дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ. хай бо чанқа муомила мекунам, ки наша асоибашон пурсида мегирад. хонаи дуошина аста, 3 дар хона, боз дар борош як хонаи дига калонам дорад. ина рӯи ҳавлии хонаҳо ва гирдванош, дорун берунуш ҳамаш наворош ҳастай. бо диққат тамошо кунем, ба кадоми шумо ки маъқул астай, қатчон занг зад, дига маълумотша гирем. хона ҷои беҳтарин да, ҳама чизои лозимӣ дар наздики шаҳр. шумо дам агар мабудам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан боша баҳадрон, шумо хали сурат маълумот шуда кунед, фурӯшда эълонда мегузорем. лайкотон нагузорем ва силкаи навора падлисаш кунед. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст баҳадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ 2 гуфтага аст соҳибшон, назди хитои бозор, лаби роҳ. духонага квартира аст баҳадрон, дар 2 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ванна, отделия мегӯяд, дига маълумотҳои пурра тариқи телефон. хона мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардагӣ мегӯяд, срочна сум дар курай, бо нархи арзон мегӯяд мефурӯшем, ҳамагӣ бо нархи 250 000 сомонӣ. нашуд чанқа арзон карданша нагуфтиянд, кадоми шумо агар ки мехаред, хона мегӯяд, чизи чораша мегӯяд савдо мешавад, яъне ки инаша мисол бо телефон мегӯяд гап мезанем. ҳама чи дора мегӯяд, бо ҳамаи чизи чораш, яъне занг зада мегӯяд. бештар маълумотро ба шумо фаҳмода метиҳанд. квартирачаи тоза озода, ина нархи арзон, ай даст натиҳен. дӯстони азиз, ба шумо аз кадом территорияи Душанбе ки квартира ки лозим бошад, дар комментаре нависед. танҳо дар комментаре нависед, дар ватсап имо не. мо албатта гуфтагӯи шумо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо ҳам дастгирӣ кунед ҳамин видеои моро дар инстаграма, фейсбука, мисол телеграма, чизе ки доред силкаша падлисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. навори моро то охираш тамошо кунед. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баҳадрон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар ҳоҷишариф гуфтага аст, ҷамоати Бешкепа. ҳамин хел наистиянд. ҳоҷишариф ва Бешкепа.
ҳамин хеле маълумото кадоме ки нафаҳмад аями рақамо бештар маълумотша общим наздики бозори ҳоҷишариф. Ҳамагӣ 2 сотиқ замин астае ки 14 хона кардага бадрон хонаҳои баракае ки неки ремонтҳои замонавӣ об свет ҳастай ошхона бания кухни кондитсионер термиз хай дестане ки хоначаҳо ремонти хуб астай нархшам бениҳоят арзонае дастрошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. Аку чанд ха ино арзон мекунанд муомила мекунанд инаша гуфтагӣ нест бадро неки хона арзанда астай заминош хай майдаҳай неки ремонти хона 100% барои зиндагӣ карданатон ҳавлиш майдаҳак ина рақамошон астай билайн кор мекунад дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо мегирем. Дар комментария буданд ки дӯстоне ки аз ҳамин территорияи ҳоҷишариф ҳамхали хонаҳо хоҳиш карда буданд. Бале шумо хонаи заказ кардагитон марамат тамос гиред. Панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро як тайга квартира астае ки аз территорияи Душанбеи пойтахт райони Сино гуфтага аст баъдро яъне гипразем лабои намуд мегад маршрут меравад. Обшум мегад дом 9 ошона астае ки дӯстони азиз доми 9 ошонаи нав анакиҷашам мефаҳмонем. Духонага квартира дар 4 ошона доми 9 ошона 40 квадрати метрае. Ремонтҳои замонавӣ кардага астае ки люкс бо главни обсудаш ҳаста позитсияни ба пеши дом мегад лабои намуд маршрут мегзарам мегад ягом камбудӣ неста яъне ки шумо да мисол барои ҷои кор рафтан омадан ҷои хуб астае хона мегад ҷои зурдае ҳамагӣ бо нархи 290 000 сомонӣ. ина рақамошон аста мегафон кор мекунад кадоме ки харидори аниқаса бештари маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо мегиранд чандқа арзон мекунам ки инаша тариқи телефон худатон мегирем. Хона мегад ҳамаи шароитҳои зиндагиш мегад муҳайё астае медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ марамат занг занед. дӯстони азиз бозам агар такрор шава узри зиёд мехоҳем ки шумо дамагар ҳамхали квартираҳо хонаҳо заминҳо мошин чизе ки барои эълон барои реклама кардан гӯшта бошед марамат сурат маълумот ё ки видеоша рӯй кунем мо фурӯшда мегузорем. лайкуто назарин фаромӯш накунед мо дар хизмати шумо навора то охираш тамошо кунем. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати болшебник гуфтага аст соҳибшон шаҳри ҳисор деҳаи болшебникай волшебникай ҳамин территория ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага бардорад ки хона коробка хоб трезаҳош часпондага аст ва як дар неки сохтмонош нопура аст ки хоб шкатур обшим ҳамин рангу бор хела корош мондага аст болои хона пӯшондага аст трезаҳо на дуруша хай нагуфти суратша рӯй накарда неки хона обшим як 60% ҳамин хел тайёрае ҳамагӣ бо нархи 65 000 сомонӣ гуфтага аст бадрон як дона сурат доштае то қасуми холия мегад алиш палиш намешавад ба кадоми шумо дӯстони аст агар ҳамин хона ки лозим бошад ина рақамошо билайн наздик аст аз ҳамин рақамо бештар маълумотша мегирен танҳо мегад одамони харидор мегад занг зананд марамат хоначаи арзон айдастанд агар ки ҳамин савдо нашта боша метавонед ки шумо савдо карда гирен дастирошона занг занед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бо астае аз территорияи Душанбе астае ки дар райони Фидавсӣ пушти гулбута гуфтага аст ва дар пушти мағозаи 7 ахтар бадрон ду хонага квартира астае дар якум ошина қарор дорад 45 квадрати метрае ремонтҳои замонавӣ кардагӣ обсвет ҳастай ошхона кухни ва ба ҳамом дорад ки ҳоҷатхонаш катӣ хоб дастирош мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 200 000 сомонӣ бадрон бо арзонтара мешавад одамоне ки наличи сум катӣ мегиранд бо хай ягон сум арзон мекунад бо хай мисол қатишон суҳбат карда гирен яъне сурат пушти мағозаи 7 ахтар дар ки ҷои хуб астае пеши корвон мешавад наздикае мактаб мағоза масҷид дар наздикиш астае ина рақамошон астае вавилон кор мекард дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирен лайкуто назанед ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон падисаш кунед. ҳаштум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар посёлкаи зафариёб гуфтага аст соҳибшон деҳаи калон ҳамин хел маълумото наистиам ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки бадрон гирдаш қаш маҳкам аст ва обсвет ҳам аст бадрон ки фармони сохтмониш мега ҳастае соҳибшон гирдаш полни худ одамо зиндагӣ дорад инҷа замини пешина аст ки дар инҷа дигар замин обши барои фурӯшӣ нест ҳамин як дона монда ки ҳамин рахчо хона бояд мекардан неки сум дар кора мефурӯша мега соҳибшон ҳамагӣ бо нархи 55 000 сомонӣ бадрон
акы чанд арзон мекунам ки наша ягон чу гуфта гиреса хто тамос гирифта пурсен шаҳри ваҳдат посёлкаи зафариёб ина рақамошон астагаса тисел кор мекунад ба нархи 55 сомони замини холӣ барои хона кардан. Марамат занг занед, бештар маълумотша гирин. Агар як моҳ бода шумо дар хали заминои фурӯшии хона, квартира, мошин барои фурӯшӣ боша баъдро марамат сурат маълумот чорӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. Дар имрӯза навора хона ва замини фурӯшӣ буд пешкаш накардем. То видеои оянда худо нигаҳбони шумо.